салом ба кулли мухлисон ва ҳаводорони Барселона. Шумо дар канали Барса ТЖ қарор доред ва ман Муҳаммад Гайров ҳамаи шуморо инҷо хушомадед мегӯям. Умедворам ҳама хуб ва бесаброна нашри навбатии моро интизоред ва дурустам мекунед. Охир дар ин нашр ва видеои ояндаи мо дар бораи диданитарин бозии ҳамаи давру замонҳо Эл Класико хоҳем гуфт. Барселона ва Реал инак маротибаи чорум дар ин мавсим даст ба гиребон хоҳанд шуд. Ду гигант, ду лидер, ду ҳарифи оштинопазир ки бозии байни худиро ба драмаи ҳақиқии футбол ва шедеври варзишӣ табдил доданд. Шояд айни замон шукӯҳ ҷалоли Эл Класико бидуни Месси ва Роналдо андаке коҳидааст, аммо чанд соли пеш ин спектакли футболиро бештар аз 4 миллиард одами сайёра тамошо мекард. Эл Класико башариятро ба ду ҷониби сангар тақсим карда буд ки ба апокалипсис монанд буд. Аммо ҳар давру замон Эл Класикои худро дорад ва имрӯзо ин муқоимат бо исми Роберт Левандовски ва Карим Бензема шинохта мешавад. Дар даври гузашта яке дубл карду, дигаре хетрик, яъне ҳар ду ҳам ба голзанӣ оғоз карда ба формаи пешини худ бармегарданд. Дар ҷадвали беҳтарин нишонзанҳо низ пасупеш ҷой гирифтанд. Левандовски 17 ва Бензема 14 гол задааст. Пеш аз он ки дар бораи бозии дар пешистода бигӯем, хотиррасон мешавем ки мо дар Инстаграм ва Телеграм ҳам канал дорем. Шумо ғайр аз оне ки он ҷо як қиёмат хабарҳоро хонда метавонед, инчунин имкон доред мустақиман Эл Класикоро тамошо кунед. Яке набошад ки свед надорем гуфта шинед. Муҳим телефонатонро ба барвақти гуфти набераи бобои Суҳробшо Зайрат битен. Акнун агар омодаи гӯш кардани мо бошед, пас позаи ёнбошро гиред ки сар мекунем. Дӯстон, Эл Класико худаш бозии диданӣ аст, аммо бораи бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳ аз ин дастҳо то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Барселона ва Реал ба ин бозӣ дар ҳоле меоянд ки ҳарду дар даври гузашта бо ҳисобҳои калон ҳарифони худро мағлуб карданд. Албатта ин ҳарифон ҳам ели дар чемпионат нафас мекашанд, аммо ба ҳар ҳол ғалаба аст ва барои он се хол медиҳанд. Барселона дар сафар аутсайдери Ла Лига Элчеро бо ҳисоби 4-0 шикаст дод. Реал бошад дар хонаи худ Валидадидро мисли шохнамаи баҳорӣ голборон кард ки 3-аш ба Ҳоҷи Карим тааллуқ дошт. Агарчи дилхоҳ Эл Класико аз варақи тоза сар мешавад, аммо таъби болида пеш аз бозӣ ба ягон кас халал намерасонад. Пеш аз ин се Эл Класикои гузашта ба нафи Барселона анҷом шуд ва Хавиро қотили Барселона номидан мумкин аст. Анчелоти ҳеҷ не ки муқобили ин мардак силоҳ биёбад. Бозии охирро дар доираи ҷоми Испания Барселона дар Сантьяго Бернабеу бо ҳисоби 0-1 ғалаба кард ва ин дидор бозии ҷавобӣ аст. Акнун як тахмин мезанем ки Хави аз кадом ҳаят метавонад ки кор гирад. Тер Штеген дар дарвоза, хатти дифоъро бо эҳтимоли зиёд аз Араухо, Кунде, Балде ва Алонсо ҳамчун нафари таҷрибадор пурра мекунад. Албатта инҷо фикри сину соли ӯ ва суръати тези Винисиус Жуниорро ҳам бояд кард, аммо чӣ гунае ки русҳо мегӯянд старикон бразди нипортид. Гави, Бускетс ва Роберто дар миёнаи майдон. Шояд барои суръат бахшидани бозӣ дар миёнаи майдон Гарсия ҳам ба кор ояд, аммо Роберто ҳам аз нафарони кордида дар Эл Класико мебошад. Инҷо баргашти Бускетсро ки аз рӯи иштирок дар Эл Класико сари худро сафед кардааст мушоҳида кардан мумкин. Акнун менигарем ба ҳуҷум. Инҷо баъзан агар магарҳо дар хатти ҳуҷум пайдо мешавад. Гап сари ин ки агар Рафина саломат бошад, ё Фати ва ё Ферран Торресро иваз мекунад ва ин ду яктоаш якҷоя бо Левандовски сегонаи хатти ҳуҷумро ташкил мекунанд. Ва аммо бозам Хави хубтар медонад ки киро ба майдон биёрад. Мо як ҳайати эҳтимолӣ тартиб додем ки дар он се ветеран ҷо гирифт ки шояд ба баъзиҳо маъқул нест, аммо бовар кунед ҳайати охирро худи Хави мемонад ва шояд аз бачаҳои ҷавон истифода барад. Ахиран дар ҳайати Реал ҳам собиқадороне ки кайҳо боз бояд айни замон пенсия раванд кам нестанд. Чӣ гунае гуфтем, ин бозии ҷавобии нимфинали ҷоми Испания буда як қадами дигар ба финал аст ва дар сурати бурд Барселона бо Осасуна вомехӯрад ки бо ҳама бузургиашон Реал нестанд. Барои Барселона баъди афтидан аз Лигаи Чемпионон ва Лигаи Аврупо бисёр муҳим аст ки ҷоми Испанияро ҳам дар радифи суперҷом бигирад ва он гаҳ агар худо ба чемпионӣ бирасонашон, Хави аввалин требли худро дар Ла Лига ба даст меорад ки барои ӯ хеле муҳим аст.
шояд ин бозӣ аз ҳама бозиҳои муҳими ҳаёти Хави бошад ва ӯ албатта тамому дарку фаҳми худро барои истифодаи як тактикаи душманишикан истифода мекунад. ва аммо набояд фаромӯш кард ки Реал баъди 3 бухти шармандавор дар 3 Эл-Классикои гузашта шери хашмгин ё гуфти бобои ғулом саги гизалаеро мемонад ки айни гушнагӣ устухонашро гирифтанд. Анчелоти хуб медонад ки ин мавсим чемпионӣ дар Ла Лига дар пушти кӯи қоф монд ва ягона чизе ки дар Испания метавонад ба даст биёрад ҳамин ҷоми Испания аст. Суперҷомро ҳам ин мавсим Барселона кашида гирифта ба Каталония бурд ва барои Анчелоти ин бозии ҳаёту мамот аст. Ба қавли дигар болои харита томи обрӯи имсолаи Реал меистад, агарчи онҳо ҳанӯз дар Лигаи Чемпионҳо шанс доранд. Медонед барои чӣ? Барои он ки Реал мурда ба марҳилаи дигари Лигаи Чемпионҳо мебароянд. Хотиррасон мекунем ки бозӣ дар варзишгоҳи Камп Nou шаби 5 ба 6 апрел баргузор мегардад. Барои таваҷҷӯҳатон сипос. Умедворем ки Паго низ бо таъби болида барои шумо нашри навбатиро омода мекунем. Барои имрӯз бошад тамом. Ба канали мо обуна шавед. Каналҳои моро дар Instagram ва Telegram низ тамошо кунед ва зери ин навор мондани як лайки ҷигариро фаромӯш накунед. Ба Барселона муваффақият ва ба ҳамаи онҳое ки моро тӯли чанд дақиқа тоқат карданд барои кор. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.